Салом алейкум бародару, ман Исмоил аз Англия гап мезанам. Нашод кор гап занем мақсад пурзаган чанд сум ойлико чӣ хела? Ман расход карагим, расходи худ ман мегум, ман 90,000 расход карагим. Одамон ҳастанд ки катимон омадаган 60,000 расход караган. Пули виза 25,000, 5,000 дига мерава мақсад барои виза гирифтан, виза қабул кардан. Ишо пули туда обратно билет Екатеринбург. Одамое ки дар Екатеринбург зиндаги мекунанд давои арзонтар меғалтад. Баъд 20,000 пули раҳпули Англия гирифтаган, бародора ҳастанд ки пешакӣ гирифтаган 12,000, 15,000 гирифтаган. Баъд нашод мошеннико гуфтанем дар ягон кас ягон вақт ягон сум натиен. Бародаро илтимос и бе пулай и фирмаи официальне ҳар як одам бояд худаш пур куна. И ягон хе через намеша. И хали через мекунен хутонам намегзанен двойной меша мақсад пултон редка қабул мекунан хали одамой. Барами одамой ки руси медонан ҳаваё мақсад заявкатиян. Одамой ки намедонан хутона ғам натен мақсад проблематон мешавад пултон месуза бародаро. Баъд нашод ойлик мегум. Нашод ойлико ин рӯз мо 8 соат кор кардем. Ба руси гидета 7,5-7,000 мешада мақсад. Инам хасум кор кардем. Нашод питани кам тарак нархуш болотар ай Россия. Гоҳ чизе ҳаста ки мақсад нархи аму Россия бори гоҳ чизош қиматтара. Ҳамин чизош камтар қиматтара. И фирма ҷои хов ҷой ҳаста ки мақсад фермои ҳаста ки ҷои хов мегира сумша пули газ пули света мегира. ҷой ҳаста ки фақат толка ҷои хов мегира ҷои газ намегира. ина ҷои мо ҷои газ пули свет ягон чи намегира толка ҷои хов мегира. ӯ яхе мегира ки ту худ хид намекунӣ мақсад аввали ки яхе мегира ту тоза дар ту суми нормал мемонад. ҳаме ки дар Москва одамое ки кор мекунанд обична кор мекунанд 3 рӯза 2 рӯза коришонро дар як рӯз мегиранд иншоалло вақти сезон мебия. Нашо документо пурзаган ай киҷо гирем документо ай Тоҷикистон одамое ки граждани Тоҷикистон ай МВД Тоҷикистон дар ҷое ки зиндагӣ мекунен адел меган аму адел Тоҷикистон мегирем. Суратш боша меша бародаро мақсад обязательно нест ки катид биёрӣ суратш боша меша внутри паспортам суратш боша меша бародаро. Нашод омадан чихе меби билета мегири ҳама каса як ҷоя катиби 3-4 бародари тоҷик мепарен Лондон мебин иншоалло ай таможня мегзарен иншоалло. баъд занг мезананд тунан даму группатон старшиш фарёд мекунен як ҷо ҷамъ мешен автобус мебия соатҳои 5 бига ҳаматонро мешунанд мақсад мебиранд ҷои худтон тақсим мекунанд. бо саволо бисёре ки мақсад бисёри одам пул прилагат кардан мая ки мақсад пул то метем биё мая биёр ма ягон кор кардан наметавонам бародаро и ягон кас да суннате ягон кас овора наметавонам толка ваё мефаҳмонанд ки чӣ кор кардан дар кор ҳам барами одами камтарак калаш кор мекуна худаш метавонад омада бародаро. ман дидум ӯ рӯз як бачак роӣ кард я фирма ки шуда шуда номерош мондагия мақсад бародарои тоҷикан 4,000 евро талаб кард. яъне ман просто ҳайрон шудам мондум нахуд 4,000 барои як анкета пур кардан ҳоли ҳавай мегзара намегзара худо медонад 4,000 евро прилагат кардай. одамое ки силкае ки дар тиктоки ман ҳастан иншоалло дароен ҳамҷо русия мефаҳманд ҳамҷо ҳамаш нависондаги контракто соати кори чанд сумай баъд иҷа соати кори 8,091 пенсиями пен ҳамхалинай да карош дирам карош гӯем ҳамхалинай бо вобаста ба объёму чанд объём зиёд кор карди иншоалло бо зиёдтар сум мегирӣ бонус мегирӣ мақсад зиёдтар бо кор мекунӣ. одама ҳаста ки ман ҳамин рӯз пурсидум гуфтанд ки рӯзи ушда мо 200 фунтӣ кор кардем. ӯ рӯз як чанд каса пурсидум ман ҳамхали мақсад иқа одама гуфтесам ман пурсидум якум пешакӣ ҳамая одамое ки пеш кор кардаган меган ҳамхали одамои коригарда кор ҳастан ҳама вақт иншоалло сум ҳисоб мегиранд. одамое ки меган ки кор нестай мақсад сум намегирем ва ҳама дар маедан ҳама бекор хуҷан барами сум нормали намегирам. мо ҳамин рӯз кор кардем кор нормали чихеле ки дар Тоҷикистон деҳқонӣ кор мекунем мақсад ҷумида меисен иҷам ҳаму кора бародаро просто мардум бисёрш ҳамин бекор хуҷагӣ да омӯхта шудаган хиёл мекунанд ки ҳаминҷа 10 соат мегарди исесу сумуд метиҳан суми нормали. нашуд анкета пур кардем 12 шагиш омаден
дамҷа загрузид мекунед сурати худтона, сурати паспорт, загранпаспорт, справка барои медицински дар кор нест, вай напурсед аймо справка нисидуми загрузид мекунед иншоаллоҳ. Баъд дамҷа помиша нигоҳ мекунед, календар ҳар рӯз нигоҳ мекунед ва редка рӯзои холӣ мешавад. ҳар рӯз нигоҳ карда месиен, як рӯзи холӣ сиёҳак мешавад, даҳум сиёҳак меҷиқем иншоаллоҳ сабисия қабул мекунем. Баъд дар шумо ҳамун рӯз занг мезанам, катитон гап мезанам, видеовизов мепурсанд Русистон чӣ хела савол ҷавоб мекунанд. Нормально мепурсанд тона легально кор карданиян ё нелегально. Бугем ки легально кор кардан, барои ки мепурсанд психологически савол метавонанд тона кани ҳамин дилниятиш чия, мақсад нагӯем ки мегрезум иса. Баъд бародарон забони англисия то омадан тона одамое ки уҷа заявкашон қабул караган англисия ёд гирем барои худтон. ақаллан магазин дар ки ҷо гуфтан ису савол ҷавоб, ному фамилия пурсидан, ҳамаша иншоаллоҳ бинен азёд кунен ки бениҳоят дар кор меша. И дар худтон дар кор меша, барои ҳамин бинен азёд кунен англисиро. одамое ки заявка додаган иншоаллоҳ 2 моҳ пас мақсад агар визашон гиран, билетшон гиран, дар сезон мебиён, кор бисёра мақсад суми соз кор мекунанд иншоаллоҳ. охир мегӯям нашудам мошеннико эҳтиёт кунем бародаро, ки мошеннико пули бачаҳои тоҷика бисёр гирифтаанд. иншоаллоҳ ҳоли меқапаншон авораю, просто эҳтиёт кунем мардуми камбағал. бо як бор дига гуфтаниём нашуд нос мепурсанд бачаҳо бисёр. нос надидем, ба фикр намефурӯшанд дар ҷо нос, ако бачаҳои тоҷик нафурӯшанд намедонам. баъд одамое ки мебинед иншоаллоҳ камтарак маданията ҳис кардан дар кора, штоби ки дар ҳамиҷа нафаҳманд вона дар метро мақсад даводав карда обрӯя резонда, мақсад дар инҷа мардумш бениҳоят маданияти хуб доранд, барои ҳамин эҳтиромона карда. инҷа Москва нест мақсад. баъд омаден фикри гурехтана ягон вақт накунем, барои ки бародаро ҳаста ки умедвор мебиён омаданиян документ меспоранд, як кас ду каси шумо мегрезен, дигар тоҷикҳо қабул наметунанд. ӯ бародарое ки ният доштан омаданиян наметавонанд арои шумо. мардуми узбек ҳам хали як группа гурехта рафтан, ҳозир узбекҳоро қабул накардаистанд. барои ҳамин эҳтиёт кунем бародаро. 6 моҳ кор ку, 2 сола кори ҳамун Россия иншоаллоҳ метия, мехезем мерен хонатон, бо 6 моҳ пас гашта мебин. бас неста, дар кор неста 2 сол 3 сол истодан. баъд иншоаллоҳ одамое ки нависондаган чихе проделит кардан ранги ҳамин Россия ро чихе видна жительство мегирид через ЗАГС, инам хеле ҳамҷад ҳам мешавад, просто камтар қиинтара, мақсад англисия донистан дар кора ису даводави камтар бисёртар дорад. проделит мақсад бо ҳаста вакансияое ки мақсад ягон специалист бошид дар ҳамун корут, дар ҳамун профессият, иншоаллоҳ ба ҳавай бо проделит кардан метавонӣ. ягон фирмаи дига дар ин фирма фақат 6 моҳ кор мекунӣ, мерай меёй ба фирма, баъд 9 моҳа мешавад, баъд 1 сола мешавад. боқӣ дар амони Аллоҳ бародаро. иншоаллоҳ вақт ёфтум, иншоаллоҳ дар ҳама ответ додастум, майда бисёри ба сабшин шидаган бахшиш ки мехонам ответ наметавонам. одамое ки салом алейкум менависонанд, даши мақсад гапта нависонанд, мақсад чӣ савол дорӣ нависонед, салом алейкум менависонанд, ман вақт намеём ки ответ дим. салом алейк шумо ҳам вақт дамо ва алейкум ассалом. барои ҳам вақт салом алейк нависонем, даши ҷавобтонам нависонем, саволтонам нависонем, мо ҷавоб диҳем. ба одамое ки савол додаган, ман хондагим ответ надодагим, ҳамун саволот дар видео ҳаст, мақсад ответ доданда бисёри баъд вақт мерад. ман қариб ҳар бегаҳ ин айкор мебиём, 100-200 одамда ҷавоб метиҳам. бо бародаро дига кас ҳастем, мақсад заруран ҳавои бисёр шанидагим одамое ҳаст ки 20 бор 30 бор занг задаган. ман иншоаллоҳ нигаҳбонтон бародаро, иншоаллоҳ дар ҳамиҷа ҳастем. пага ё пагаҳои дига ман анкета пур мекунам, дар ютуб мепартам, подробности ҳамаша мефаҳмонам иншоаллоҳ. аллоҳ нигаҳбонтон. салом алейкум бародарои азиз. тарзи регистратсия карданро ман ба шумо нишон медиҳам. бародарҷоноб, дар ҳамин сайт медароед агри, дар ҳамин ҷо имя латинскими буквами навистаги яйку бародаро медароед имя, мақсад английски мемонед менависед,
например ман менависам чӣ нависам Ф-А-Р-Ҳ-А-Д Фарҳод. Чхеле ки дар загарам паспорти мо отчество нест, отчество наменависем. Фамилия, например, Одилов. Ина бародар. Дата раждени мақсад. Дата раждени мекунем 11-уми. Мақсад ина 11-уми 2002. Ина мақсад 11-уми 2002. Пожалуйста, выберите шумо зан ё мард, мужской. Пожалуйста, выберите. Заходим. Пожалуйста, выберите национальности. Шумо ки ба наваитон да тоҷикми, ӯзбекми, қирғизми, чи шумо короче мемонед. Национальности таҷик. куҷо рафтем? Таҷикистон. Mana мондем бародаро. Где вы хотите работать? Европа, Великобритания. Ма выбирать мекунам Великобритания. Вам по заграничным что продажи? Вам потопится заграничный паспорт, что продажи пресс, продажи да. Хай, короче, ҳамин иштакон инҷа контакт. Контакт яъне барои мо SMS мебиёяд ки логин парол барои далши пур кардани 12 шаг. Дар инҷо менависем электронни почтамон. Мақсад ягон намуд электронни почта дошта бошем. mail.ru мисол ҳиҷри мақсад собака mail.ru. ина бародарон. Номер телефон мақсад. Номер телефон плюс 992 90 плюс 7 988 45 67 28 и так далее, короче. Номер телефонтон менависед дар инҷо. Ва дар инҷо подтвердите. Боя бори дига номер телефон менависем. Не, код мебиёд, ҳамин кодро дар инҷо мезанем, короче. Инҷора чӣ нависад инҷо ҳозир? У вас есть какие-нибудь медицинские отключения, которые могут влиять на ваше здоровье и безопасность при работе? Нет, мекунем инҷора бародаро. Кроме внесения приговоров определенных законов назначен год и назначение нарушения прав дорожного движения, за которые в качестве наказания был назначен штраф или вы осуждены в совершении уголовного преступления или какие-нибудь уголовные ответственности против вас в Великобритании или других странах. Нет. Вы раньше подали заявку на Агри через Агри? Нет. Я подтверждаю.